салом алейкум дӯсто, подписчико ва ғайр аз подписчико. Ҳар касе ки навори моро тамошо мекунад, умедвор ҳастам ки сарбаланд, сеҳатманд, хонобод, тандуруст ҳастед. як қиссаро гӯш кардам, беҳад қиссаи ҷолиб. мехоҳам ки барои шуморо ҳам қиссааш кунам. мегӯяд ки як мард фарзандша пеш аз мирданаш гуфтааст ки бачаам вақте ки мирдам дар пои ман наски пушун, мана наски қатӣ гур кун гуфтааст. орзуи ман ҳамин гуфтааст, ҳамин кора бикун барои ман. И бача гуфтааст майлиш падар мекунам, чӣ ман гуфтааст охай орзуи ту ки боша ман ҳамин кора ҳатман мекунам. баъд ҷура мирдааст мардак. ин мардак ки мирдааст, баъд вақти ҳамин шуштана кафанкунӣ да одаву паропар омадааст, ин бача гуфтааст ки наскиш пушондан дар кор. бачаш гуфтааст наски пушонданаш дар кор. ин мардум гуфтанд охо чӣ ман наскиш мепушонӣ, мумкин нест, дурус нест, бояд напушонӣ, ин кора накун. гуфтааст падар ман ҳамин гуфта буд, карочи пушонданаш дар кор. хай ҳамин ҷо ҳамин вақт ҳамин додвои тупалан ки ачаш меояд, ин бачака мега чӣ гапай, мега авон гуфт ки наски пушонӣ. баъд хулосаи гап ки мега ки ҳамин ачаш мебурад як коғаз метиҳад, мега ки пеш аз мирданаш авод нами коғаза мана дода буд ки бе бачаам абти баъдаи марги ман гуфтааст. коғаза мегира, ин бача гӯй мекуна, нигаҳ мекуна, падараш навиштагӣ будааст дар ҳамон коғаз ки бачаам мебинӣ ки ман ба худам ҳатто ки як пар наскиро бурда наметавонам. барои ҳамин айдам би дунё беҳад бисёри бад надав ва чӣ хайр саховата зиёд кард. барои ин бародаро доштагиёт бенодоштагиёро иқаиқаи битие, ин мардаи бад наши. кам кам тие бисёри бадам ки надодишу. хуб, хай лайк кунед, подписка. тамом. худованд ҳаматон нигаҳдор, сарбаланд, сеҳатманд, тандуруст, хонобод нигаҳ бидорад.